салом дӯстон ва боз як сайти дигар барои пулкоркунӣ ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Ва барои пулкор кардан заработа зер мекунем ва дар инҷа заданиё ҳастай задани серфинг хай пули камай метавонӣ ира кор накунӣ. Барои одамое ки якум бор кор мекунанд просто ҳамида зер мекунӣ ва ҷо реклама нишон метавад, реклама бучид маҳкамаш мекунӣ ва ин қадар 00010 сент кор мекунӣ ва инҷа заданиро интихоб мекунӣ. Дар задани пул бисёртар кор мекунӣ ва дар инҷа заданиё мебурад. Заданиё бисёр ҳастай. Ина бистер регистратсия на сайти через ВК яъне контакт мешавад. Регистратсия мекунӣ ва 5 сент кор мекунӣ. Ё ки заданиёи дар авито ҳастай. Мақсад дар ҷа медурӣ ягон сураташона скриншот мекунӣ, рӯишон мекунӣ, 2 сент кор мекунӣ. Дар авито ҳам бисёр ҳастай ва инҷа заданиё бисёрае мехонӣ кадомиша ки мисол метавонӣ кор карда кор мекунӣ ва дар инҷа пул кор кардан мегирӣ. Баъд инҷаро интихоб мекунӣ, метавонӣ заданиёи нав интихоб кунӣ ё ки заданиёи автоматически оплата, яъне ки ҳамин заданиро буд кардаи худаш автоматик дар баланси шумо мегузарад. Инҷа толка регистратсияси активности кадомеш ки шумо дар маъқулай ҳамун заданиёро интихоб мекунӣ ва дар инҷа премиумита интихоб мекунӣ ва заданиёи шуморо дар корӣ дар инҷа пайдо мешавад. Заданиёро буд мекунӣ ва пул кор кардан мегирӣ. Баъд бо инҷа избирнӣ ҳастай. Избирнӣ чӣ маъне дорад? Избирнӣ яъне инҷа заданиёи ҳар рӯз такрор мешавад. Заданиёе ки дар инҷа хеле знак дорад. Ҳамин ҳар рӯз такрор мешавад. Медурӯед дар ҳамин задани ҳамиро агар ҳамин рӯз буд карде, знаки избирниро зер мекунед ва пагаҳ ҳамин задани бо шумода пайдо мешавад. Избирниро интихоб ки кардед, навзед ман як чандта задани дайма мондагия избирнида ва ҳамиёро ман ҳар рӯз кор мекунам ва пагаҳ бо пайдо мешаванд. Аҷаб зиёд работа нест. Ина ман 10та заданиро дар ҳамин сайт буд кардагиам ва проверка ки кардам, пулаш дар баланси ман мегузарад. Ҳозир дар баланси ман 4 сентае. Баъд дар инҷа продвижение ҳастай. Продвижение боша инҷа мо метавонем ягон задани добавид кунем. Мисол бигирем мо ягон сайт дорем, сайтмонро реклама мекунем бо дар ҳамин сайт ва ё медуранд ҳамун чизе ки шумо гуфтагиед ҳамонро иҷро мекунанд. Ва инҷа лента ҳастай. Дар лента боша инҷа хабарҳо ҳастай. Хабарҳоро медуроед дар бораи сайтҳо гуфтагианд. Ягон сайтҳои барои пулкоркунӣ ҳастай, тарзи пулкоркунӣ. Баъд мехонед дар инҷа ҳам агар ягон сайт маъқул шуд, регистратсия мекунед, кор мекунед. Бо агар ки дар ин сайт яъне заданиё буд шаванд, аки буд намешаванд ё ки ягон заданиё ки мисол мехоҳед ки дигар сайта кор кунед, дар инҷа мехонед, медуред регистратсия мекунед. Инҷа сообщение ҳастай. Дар сообщение шумо метавонед администратора ягон чиз нафаҳмиде бинависед ва администратор шумода ҷавоб медиҳад. Инҷа реферал ҳастай. Реферал ман як реферал дорам ва промо-материалро зер мекунед. Ин ссилкаро шумо копировать мекунед, дӯстотонро рӯй мекунед, регистратсия мекунанд ва ҳамин сайти SEO Sprint чанд фоизе барои ки шумо одам овардед ва дополнительно шумода пул гузарондан мегирад. Ай пули вақте ва ё пул кор кардан сайт шуд ҳамин худаш дар шумо бо пул мегузаронад. Инҷа профили шумо ҳастай. Инҷа форум ҳастай. Бо дар форум бошад ҷадам новостиҳо ҳастай. Новостиро интихоб мекунед ва дар инҷа одамое ки дар ҳамин сайт кор мекунанд ҳамиё ҳастанд ва дар инҷа навистагианд ки мисол чӣ камбудиё ҳастай, чӣ корҳоро карда намешавад. Хай бо ягон чиз нафаҳмиде метавонед ҳамиёро бинависед ва шумода ҷавоб медиҳад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.